салом ва хуш омадед бинандагони азиз ба барномаи сархати рӯйдодҳои имрӯз 14 сентябр. Шалои Гулхоҷа ҳастам бо шумо ва дар дақиқаи дигар дар бораи эътирози занони афғон дар Душанбе бо ҳимоят аз паншеру ҳамчун кӯрӣ шудани бонвони тазоҳургар дар Кобул аз ҷониби Толибон мегӯем. Сӯзишномаи Тоҷикистону Русия дар мавриди нафақаи муҳоҷирон барои имзо омода шудааст ва узрхоҳии ронандаи тоҷик дар Хабаровск ки мусофиронро барои қазо нашудани намозаш аз автобус фароварда буд. мавзӯи дигар низ матраҳ мешаванд. субҳи имрӯз даҳон нафар аз занону духтарони афғони муқими Тоҷикистон дар сафорати ин кишвар дар Душанбе ҷамъомади эътирозӣ баргузор карданд. онҳо бо сар додани шиорҳое чун Покистон берун шав аз Афғонистон, куштани афғонҳоро бас кунед, аз Аҳмади Масъуд ҳимоят мекунем ва зинда бод муқовимат алайҳи Толибон ва Покистон шиор доданд. ширкатдорони ин ҳамоиши эътирозӣ дар суҳбат ба радиозудӣ гуфтанд аз ояндаи кишварашон нигаронанд ва дахолати Покистон дар умури Афғонистонро маҳкум мекунанд. Покистон ҳамеша дахолаташ дар умури Афғонистон ва пуштибонӣ аз Толибонро ҳамеша рад кардааст. вале иштирокдорони ҳамоиши эътирозӣ бовар доранд ки дахолати Покистон боиси пешравии Толибон ва ба дасти онҳо афтодани Афғонистон шудааст. онҳо ҳамчунин аз ҷомеаи ҷаҳонӣ хостанд ки ҳукумати Толибонро ба расмият нашиносад ва аз Аҳмади Масъуд ҳимоят кунад. ба гуфтаи онҳо шинохтани аморати Толибон ба расмият шинохтани терроризми байналмилалӣ аст ва ҳар касе ки онҳоро ба расмият мешиносад худ ҳомии терроризм мебошад. дар як навори видеое ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн шудааст дида мешавад ки як узви гурӯҳи Толибон занони эътирозгарро қамчинкорӣ мекунад. муаллифи навор мегӯяд ҳодиса 8 сентябр ҳангоми раҳпаймоии занони афғон барои ҳимоят аз ҳуқуқашон дар маҳаллаи корти 4 Кобул ба вуқӯъ пайваст. муаллифи навор афзудааст ки Толибон дар баробари қамчинкории эътирозгарон мехостанд ӯро ҳамроҳ бо навораш боздошт кунанд, вале ӯ тавонист ки аз ҷои ҳодиса фирор карда барои муоинаи захмҳояш ба шифохона равад. занон эътироз доштанд ки ҳукумати як рӯз пеш эълоншудаи Толибон комилан аз мардҳо иборат аст. хабарнигорони Reuters бо ишора ба ресторани Бухоро ки дар корти 4 Кобул қарор дорад, аксҳои моҳвораии Кобул, кӯҳҳои намоён дар навор ва мавқеи офтоб иброз доштанд ки навор воқеан дар Кобул гирифта шудааст. имрӯз котиби давлатии Амрико Энтони Блинкен ба суолҳои аъзои Кумитаи равобити хориҷии Сенат палатаи болоии Конгресси Амрико дар бораи беруншавии амрикоиҳо аз Афғонистон посух хоҳад дод. тахмин мешавад ки ӯ бо танқиди тунди сенаторони ҷумҳуриҳо мувоҷеҳ мегардад. дирӯз дар ҷаласаи Кумитаи Маҷлиси намояндагон палатаи поёнии Конгресси Амрико Блинкен тӯли 5 соат аз хуруҷи нирӯҳои амрикоӣ ҳимоят кард ва гуфт ки хатми тӯлонитарин ҷанги Амрико қарори дуруст аст. ӯ афзуд, ин тасмим дар соли 2020 замони раҳбарии президент Дональд Трамп қабул шуда буд. баъзе вакилони ҷумҳуриҳо истеъфои Блинкенро талаб карданд. Блинкен таъкид кард ки ҳар амрикоии хоҳишманди тарки Афғонистон аз ин кишвар берун кашида мешавад. ато Муҳаммади Нур, раиси ҳизби ҷамъияти исломӣ ва волии пешини Балх, рӯйхати 39 нафар пешвоёни гурӯҳҳои террористӣ дар Осиёи Марказиро тартиб додааст ки 11 нафараш тоҷикистонӣ мебошанд. ато Муҳаммади Нур исми мустаъори ин ҷонибдорони созмонҳои мухталифи мамнӯъро ки ба қавли ӯ ҳампаймонҳои гурӯҳи Толибонанд дар саҳифаи фейсбукиаш нашр кардааст. дар феҳрист аъзои гурӯҳҳои ба монанди ҳаракати исломии Ӯзбекистон, ҷамоати Ансоруллоҳ ва инчунин гурӯҳи ба ном давлати исломӣ шомил мебошад. ба гуфтаи сиёсатмадор, ҷангҷӯёни ин созмонҳо дар баробари Алқоида бо Толибон ки ҳоло қудратро дар Афғонистон ба даст оварданд, ҳамкорӣ мекунанд ва қароргоҳҳои ҳамаи онҳо дар вилояти Бадахшони Афғонистон ҷойгир аст.
дар вилояти Одессаи Украина як зодаи Тоҷикистон бо иттиҳоми узвият дар гурӯҳи террористӣ боздошт шудааст. Бино ба хабарномаи хадамоти амнияти Украина, фарди гумонбар ба маблағгузории фаъолияти террористӣ тариқи Интерпол таҳти пайгард қарор дошт. Ба қавли манбаъ, боздоштшуда аз соли 2014 то 2016 дар қаламрави Туркия ба сафи гурӯҳи ба ном Давлати Исломӣ пайвастааст. Тибқи итлои хадамоти махсус, ин шаҳрванди Тоҷикистон барои фирор аз муҷозот дар ватан ғайриқонунӣ дар Украина қарор дошт. Амалиёти ҷустуҷӯ ва боздошти ин шаҳрванд аз ҷониби хадамоти амнияти Украина дар якҷоягӣ бо бахши миллии Интерполи ин кишвар сурат гирифтааст. ҳоло масъалаи истирдоди ӯ ба Тоҷикистон баррасӣ мешавад. Далер Каримов, як ронандаи тоҷики автобус дар Хабаровск, дар навори видеоӣ аз мусофиронаш узрхоҳӣ кардааст. ӯ рӯзи ҷумъаи ҳафтаи гузашта мусофиронро дар назди изгоҳи масҷид фароварда гуфтааст, ки бояд намоз гузорад. Видеои ин ҳодиса ба интернетро ёфта боиси вокунишҳои тунд гардид. ҳоло ин қазия аз сӯи мақомоти ҳифзи ҳуқуқ мавриди омӯзиш қарор дорад. Далер Каримов дар навор мегӯяд, ӯ иштибоҳ кардааст ва аз ҳама маъзаратхоҳӣ мекунад. Ронандаи тоҷик муваққатан аз кор барканор шудааст. Ҳамза Кузнецов, намояндаи ҷамъияти минтақавии мусулмонони Хабаровск, аз кор рондани Далер Каримовро барои ин амалаш муҷозоти сангин номидааст. Бонки Осиёи Рушд тасмим дорад барои коҳиш додани танбашавии мошинҳо дар роҳҳои Душанбе кӯмак кунад. Вазорати нақлиёти Тоҷикистон мегӯяд, дар ин робита бо намояндагони Бонки Осиёи Рушд мулоқот доштанд. Ин созмони молӣ ваъда додааст, ки барои расонидани кӯмаки техникӣ ва беҳтар намудани хадамоти нақлиёти шаҳрӣ дар соли оянда ёрӣ медиҳад. طول چند سال اخیر مقامات شهرداری برای از بین بردن تنبه‌شوی در راه‌های دوشنبه کوشش میکنند. از این پیشتر شهرداری به خاطر تنبه نشدن ماشین‌ها در راه‌های مرکزی و همین طور به استفاده دادن مسافرکشان‌های نو، حرکت تاکسی‌های به اصطلاح مردمی و از اول همین سال ورود مسافرکشان‌ها از منطقه‌های اطراف به پایتخت را محدود کرد. طرح سازشنامه نفقه مهاجران که از سوی حکومت تاجیکستان تصویب گردیده بود آماده امضا با روسیه شده است. در متن سازشنامه که دیروز دسترسی رادیو آزادی شد آمده است، سابقه کاری شهروندان دو کشور در قلمرو یکدیگر اعتراف می شود، اما نفقه طبق قانونگذاری هر دولت تعیین می گردد. اینچنین گفته می شود همه گونه پرداخت‌های اجتماعی دیگر از جمله نفقه معیوبی اجتماعی و پرداخت پولی برای مراسم دفن شهروند هم برابر با قانونگذاری دو کشور پرداخت می‌گردد. قبلا مقامات توجیه گفته بودند سازشنامه مذکور میان مقامات دو کشور در جریان سفر رئیس جمهوری روسیه به تاجیکستان امضا خواهد شد. سفر رسمی ولادیمیر پوتین فردا به تاجیکستان در نظر گرفته شده است. وزارت داخلی تاجیکستان منیر عبدالحمیدов شهروندی سابق روسیه را پس از ثابت شدن بیگناهیش از جوابگاری آزاد کرده است. عبدالحمیدов برای همکاری با گروه 24 عیبدار شده. به قول او با طلب مقامات تاجیکستان 28 می سال روان به دوشنبه استرداد گردیده بود، اما ریاست مبارزه با جنایت‌های سازمان یافته پس از تحقیق 5 ماهه این قضیه را رها کرد. وی گفت حالا راهش به روسیه بسته است. عبدالحمیدov می‌افزاید در وقتی بازداشتش در سیزای لیپسک به حامیان حقوقی گروه 24 مراجعت کرده کمک حقوقی خواسته است. مقامات تاجیک با گمان عضویت او در این سازمان استردادش را از روسیه درخواست کرده بودند. ریاست مبارزه با جنایت‌های سازمان یافته قضیه را توضیح نمی‌دهد. масъулони вазорати тандурустии тоҷикистон гуфтанд дар шабона рӯзи гузашта ягон мавриди гирифтории сокинонро ба бемории коронавируси нав сабт накарданд. тасдиқи мустақилонаи хабар аз манобеи дигар имкон надорад. мақомот ин ҳолатро ба бештар эм шудани сокинон вобаста донистанд. маркази матбуоти вазорати тандурустӣ 13 сентябр дар фейсбук навишт, ки тоҷикистон то кунун тавассути барномаи ковакс беш аз 4 миллиону 800 ҳазор воя ваксина гирифта, зиёда аз 2 миллион нафарро کرده است. در عموم به اطلاع رسمی بیماری همگیر به 17084 کس سرایت کرده باعث به مرگ 124 نفر گردیده است. بعضی از ساکنان و متخصصان باور دارند شمار رسمی بیماران و فوتیدگان بیشتر از این است.
دوستان عزیز اکنون برایتان درباره قرب رسمی اسعار خارجی در تاجیکستان معلومات میدیم. بانک ملی برای امروز 14 سپتامبر $1 و 11 سومانی و 32 درم و 1 یورو رو 13 سومانی و 35 درم نرخ‌گذاری کرده است. قرب 1000 روبل روسی باشد 154 سومانی و 50 درم تعیین شده است. بینندگان عزیز با همین رسیدیم به فرجام نشر نوبتی سرخط رویدادها. اگر خبر و یا نوارد دارید لطفاً برایمان فرستید. ملاقات نوبتی من با شما فردا خواهد بود. خود را احتیاط کنید و خدا نگهدار.